бародаро хушро видеоро то охира тамошо кунен, ба мардам роӣ кунен. Сироша оянда мегум, ба шарте ки подписчиков бихеза. Видеоро тамошо кунен. Ина мо ай сар мекунем, нишон додана, бо диққат бошем. Раҳмат. Салом бародарҷон. Ана хай комментария ма хондум, яка савол дод ки мечтам сиз гар мекунам я чихе сос кунам. Ана ба шумо чӣ гуфтаниём? Ана вай хай тарзи сос карданашан нишон додагиём дар ҳам ютуб, ҳам каналда мақсад медрои мисол сос карданаша ёд мегирӣ. Ана сабаби сохтани сиз гар мекунӣ инами тенае ку, инами сета сим дура, сета зубчик дура. Ами вақте ки якташ ки суза, якташ месуза, сиз гар мекуна ҷура. Баъд ҳами путад нак, инами якымша, якыма да инҷа бизан. Ами якыма да дигар ҷоам задӣ, ами сабаб метавона сиз гар мекуна. Якым иҷа мебия, ина д мебия иҷаш, ина сеимаш ия. Чихел ки совад 1 2 3 4 мераку, инам амхе мешава. Ина 1 2 3 1 2 3. Я амхе пайваст мешава. Инами аҳамияти ҳам переключателя инами иҷа метавона бисуза. Ана баъд як варианти дига ҳаста ки бародар ҳами переключателя тоза карда мешава. Ина нигоҳ кунед. Вақте ки тена ба ягон индикатора нишон дода будем дарси оянда, тарзи санҷиданша дига каналода бинед, бо силкаша описаниаш да мемонам, будру силкаша ки чихе ҳамия мисол ба воситаи атёрка фарнадро чихе месанҷи нишон. Баъд ина хеле инами мисол занакам духтарам доранд ки мисол нохунашона тоза мекунанд ку, ба ҳамия меша контактора тоза кунед. Инами дарини ҳами занг мезанад. Каде сиёҳ мешава. Шарт нест мисол якта нав харем, тозаш мекунӣ, таги тор ҳардиша торша, ина хе тоза мекунӣ. Мисол меқапе, ина назберма ба шумо як нишон тим тарзи. Ина хе бегем, ина хе мемоне, ина хе мешаки ва хелиш тоза меша, ина тоза меша. Баъд мисол ҳам переключател агар ки ҳамаш соз боша, ай биям иҷа. Инами бисёр инамиш месуза. Инамиш месуза бародаро. Як роҳ дора. Роҳша ма ҳами мисол як хело мехоҳам переключателя як ҳафта як моҳ мебара. Роҳш медон чия бародаро, ма ҳами видеоро поделитса кунед, подписчикора зиёд кунед. Баъд метавонед ба дигаро ма сирша бугум ба шумо. Ҳами видео пайгирӣ кунед, то охира тамошо кунед.